Баъд аз қиёмат тамоми ҷондорони рӯи олам несту нобуд мегардад ва дунё ба охир мерасад. Фақат пеш аз ин рӯзи даҳшатовар аломатҳое бояд рух диҳанд. Ин аломатҳо бошад дар ҳадисҳову оятҳо омада шудаанд. Ҳозир барои шумо якчанд аломатҳои хурду калоне, ки пеш аз ба охир расидани дунё рӯй медиҳанд, пешкаш мекунем. Барои давоми ин хел наворҳои ҷолибу шавқовар ва ҳақиқӣ тугмачаи дӯстдоштанро зер карда ва барои дастгирӣ ба канали мо обуна шавед. Одамон дар сохтани биноҳои баланд ошёна бо якдигар рақобат мекунанд. Бисёри одамон аз ҳаёти худ қонеъ намешаванд ва кӯшиши ба ҷони худ сӯи қасдро мекунанд. Аз ҳамин сабаб худкушӣ зиёд мешавад. Табиат ба зулми инсоният исьён мебардорад. Бо гузашти замон рӯйдодҳои нохушии табиӣ зиёд мегардад. Ҳамҷинсбозӣ дар бисёр давлатҳо меафзояд. Аз Абдуллоҳ ибни Аббос ривоят шудааст, фармуд: бо Расули Худо барои зиёрати ҳаҷ рафта будем ва ҳазрат баъди адои маросими ҳаҷ фармуданд, ки мехоҳед аз аломатҳои қиёмат бароятон бигӯям. Салмони Форс, ки аз ҳама ба Расули Худо наздик буд, гуфт: бале, моро хабар кун. Расули гиромӣ фармуданд, ки яке аз аломатҳои қиёмат ин зоеъ кардани намоз аст, яъне намоз аз байн меравад ва мардум аз қафои шавҳат ва ҳавоҳои нафсонӣ пайравӣ мекунанд. Мол мақомаш баланд мешавад ва мардум онро таъзим мекунанд. Дин ба дунё фурӯхта мешавад. Шахсони боимон гуноҳро мебинанд ошкор ва аммо наметавонанд пеши онро бигиранд. Ҳазрат фармудаанд: эй Салмон, дар наздикии қиёмат подшоҳони золим раият хоҳанд кард. Одами хоин амонатдор мегардад ва одами амонатдор хоин эълон мегардад. Дурӯғгӯро ростгӯ мегӯянд ва ростгӯро ба дурӯғгӯ мебароранд. Эй Салмон, дар он замон занҳо ба посту мақом мерасанд ва кӯдакон бар фарози минбар мераванд ва дурӯғ гуфтан як нав бо ақл будан тасаввур мегардад. Фарзанд ба падару модараш ҷафо мекунад, вале ба дӯсташ муҳаббат мекунад ва ситораи дунболадор тулӯъ мекунад. Бидон, эй Салмон, дар он замон зан бо шавҳараш дар тиҷорат шарик мегардад ва борон дар фаслаш наборида дар фасли гармо мезанад ва ҳама сахт хашмгин мегарданд. Камбағал таҳқир мегардад ва на ҳурмати худ мемонаду ва на ҳурмати бузургсолон. Даҳони ҳама пур аз фаҳшу ҳақорат мегардад. Дар он ҳангом мардон ба мардон кифоят мекунанд ва занон ба занон кифоят мекунанд. Падар ба духтараш чашм ало мекунад ва баъзеҳо ба писари худ. Мардон ба занон монанд мегарданд ва занҳо ба мардон, ва занон ҳам маркаб савор мегарданд, ки аз тарафи уммати ман лаънати Худо бар онҳо буд. Бидон, эй Салмон, дар он ҳангом масҷидҳо ҳама тиллокорӣ мешаванд, он чунон ки калисоҳо ва маъбадҳои яҳудиҳо. Қуръонҳо фақат зеват олод мегарданд, сафи намозхонаҳо зиёд мегарданд, вале дилхоҳ нисбати якдигар хашмгин. Бидон, эй Салмон, дар он ҳангом мардону писарони уммати ман худро бо тилло ороиш медиҳанд ва либосҳои харир мепӯшанд ва пӯсти паланг моли хариду фурӯш мегардад. Бидон, эй Салмон, дар он ҳангом рибо фоиз ҳама ҷоро фаро мегирад ва як амали ошкор мегардад ва муомилот бо ғайбат ва ришва анҷом мешавад ва дин хору дунё мартабааш баланд мегардад. Бидон, эй Салмон, дар он ҳангом талоқ зиёд мегардад ва овозхонону сарояндагон зиёд мегарданд. Бидон, эй Салмон, дар он замон, яъне наздикии қиёмат, бойҳои уммати ман фақат барои истироҳат ва тамошо ба ҳаҷ мераванд ва табақаи миёна барои тиҷорат ва камбағалон барои худнамоӣ ба ҳаҷ мераванд. Дар он ҳангом зинозодагон хеле зиёд мегардад, бо Қуръон овозахонӣ мекунанд. Бидон, эй Салмон, мардум дар он рӯз ошкоро гуноҳ мекунанд ва дурӯғ ошкору бепарда мегардад ва мардум шатранҷу нарду мусиқиро кори писандида меҳисобанд. Бидон, эй Салмон, дар он замон тавонгар ҳеҷ кӯмак ба нодор намекунад, мисли ин ки гадое дар куҷо ду ҷумъа меистад ва касе ба дасти ӯ чизе намегузорад. Ва дар он рӯз мардум барои хонаҳои баланд ошёна сохтан бо ҳамдигар мусобиқа мекунанд. Инак расидем боз ба анҷоми як навори дигар. То наворҳои дигар Худо нигаҳбони ҳамаи мову шумо.